афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. насиҳати хар ба гов. афсонаи аварӣ аз китобчаи афсонаҳои мардуми дунё. харе бо гове дар як тавила бо ҳам зиндагӣ мекарданд. соҳиби онҳо ба хар савор мешуду говро аз пас ба саҳро мебурд. кори хар ҳамин саворӣ буду кори гов шудгору хирманкӯбӣ. як рӯз ки гов аз кори зиёд хаста шуда буд, ба хар гуфт: мо говҳо аз шумо бадбахттарем. шуморо фақат барои саворӣ истифода мекунанд, аммо мо бояд ҳам кор кунем ва ҳам шир диҳем. дар охир моро ба дасти қассоб медиҳанд. хар дилаш ба ҳоли гов сӯхт ва гуфт: мехоҳӣ ба ту фикре диҳам ки аз кор кардан наҷот ёбӣ? гов гуфт: метарсам ки кори аҳмақонае ёдам диҳӣ ва вазъам аз ин бадтар шавад. хар гуфт: мо он қадар хар нестем, барои ҳамин моро барои шудгору хирманкӯбӣ намебаранд. беҳтар аст худатро ба беморӣ занӣ ва аз ҷоят наҷунбӣ. гов гуфт: баъд моро бо чӯб мезананд. хар гуфт: каме мезананд, баъд оромат мегузоранд. гов фардо худро ба беморӣ зад ва марди деҳотӣ ки кораш монда буд, баъди каме фикр харро савор шуду ба саҳро рафту ҷуфтро ба гарданаш баст. хар ки аз насиҳати худ пушаймон шуда буд, намедонист чӣ кор кунад. баъди чанде қарор кард ки бо насиҳати худаш амал кунаду ва худро ба беморӣ зад. мард асабонӣ шуд ва бо чӯб ба хар ҳуҷум кард. агар говро бахшидам ба он хотир ки шир медиҳад ва гӯшташ низ ҳаст, вале ту агар кор кардан натавонӣ, беҳтар аст бимирӣ. хар тарсиду ба кор шурӯъ кард ва худ ба худ гуфт: бояд фикре кунам ки гов ба кор баргардад. бегоҳ вақте баргашт, гов гуфт: дидӣ кори ман чӣ андоза мушкил аст. хар гуфт: он қадар ҳам кори вазмин нест, аммо як чиз маро нороҳат мекунад. гов пурсид: чӣ чизе будааст? хар ҷавоб дод: имрӯз мард ба дӯсташ гуфт говам бемор, метарсам ки бимирад. аз ин рӯ ҳарчи зудтар ба қассоб бояд фурӯшам. гов гуфт: медонистам ки насиҳати хар ба кор намеравад. аз фардо мераваму кор мекунам. хар хушҳол шуд ва шаб бароҳат хобид. субҳ мард говро ба саҳро бурд ва ба писараш гуфт: як ҷуфти дигар ту гир ва ба гардани ин хар андозу кор кун. ба даст як чӯбе ҳам гир, то ин хар тамбалӣ накунад.
افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خواب شیرین برام